хадамоти алоқаи Тоҷикистон хатти интернети ширкати Таренаро қатъ кардааст. Ин созмон пажӯҳишгоҳҳои Академияи улум ва донишгоҳҳои Тоҷикистонро бо интернет таъмин мекард. Дар созмони Тарена рӯзи 27 апрел ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки 4 рӯз қабл масъулони хадамоти алоқаи Тоҷикистон хатти интернети онҳоро бурида ба таҷҳизоти интернетрасонашон муҳр заданд. Созмони Тарена ба гуфтаи масъулонаш интернетро бевосита аз антеннаҳои моҳвораӣ дарёфт мекард. Аммо масъулони Тарена мегӯянд, нозирони хадамоти алоқа хатти интернети онҳоро қатъ карда, то ҳанӯз сабаби ин тасмимро шарҳ надоданд. баробари аз кор мондани хадамоти интернети созмони Тарена, аксар пажӯҳишгарони Академияи улум ва донишгоҳҳо дар Тоҷикистон, ки аз ин созмон интернети ройгон ё дар баъзе ҳолат интернети арзон мегирифтанд, аз он маҳрум шуданд. Созмони Тарена, ки шакли кӯтоҳшудаи анҷумани ҳамкориҳо дар соҳаи маориф ва пажӯҳишҳои академия аст, аз соли 2000 дар Тоҷикистон чун як созмони ғайритиҷоратӣ фаъолият мекунад. ин созмон дар оғоз бо ҳимояи молии НАТО таъсис ёфта, дар солҳои баъд бо маблағҳои грантии бунёди Сорос барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид фаъолият кардааст. хадамоти алоқаи Тоҷикистон дар чанд соли ахир бо чанд тасмими баҳсбарангези худ шароити дастрасӣ ба мухобиротро тағйир дод. Соли 2017 муҷаввизи почтаҳои зудраси байналмилалие ба мисли DHL масдуд шуда, арзиши телефонҳои мустақим бо хориҷа боло бурда шуд. бо дастури ин ниҳод суҳбатҳои телефонӣ аз тариқи системаи инҷин маҳдуд гардида, хатари маҳдуд шудани дастрасӣ ба паёмрасонҳои интернетии Viber ва WhatsApp пеш омад. Инчунин ин хадамот гуфт, ҳамаи ширкатҳои мухобиротӣ интернетро аз Тоҷик Телеком ниҳоди таҳти итоати хадамоти алоқа бигиранд. Баъдан хадамоти зидди монополӣ онро рад кард.